салому алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 10 августи соли 2024 қарор дорем дар ҷамоати деҳоти доғистони ноҳияи шамсиддин шоҳин, собиқ ноҳияи шуробод, дар хоҷагии асалпарварӣ акаи мо. Акаҷон, салому алейкум. Номатон чи ака? Абдуллоев Ориф. Абдуллоев Ориф. Акаи Абдуллоев Орифи мо дар ҳаминҷо ба асалпарварӣ машғул аст. Ана қутиҳои асал маруфуҷа як тараф ҳисоб. акун навори ман хира мегирад, нағз мегирад. мана инҷо пур аст. пур аст. омадем сари дастурхон шиштем. акаи Ориф, раҳмат барои шумо. мана ин дастурхони деҳқонӣ, нони тоҷикӣ чунон ба мазза аст дар сари замин ки инро фақат қишлоқиҳо медонанд ки дар саҳро чӣ қадар нон ба мазза меравад. ягон гӯшберун ба ҳамин нон ба мазза нест дар саҳро. ва мо омадем акаи Ориф, шумо гӯед ки ҳамин асалпарварӣ акаи аз кадом вақт машғул ҳастед? аз соли 1990. сал акак баланда гӯед? 1990. 1990, 10 сол, 34 сол шуд. бале. И аз ҷавониятон? аз ҷавони мактаби занбурпарварӣ хондагӣ дар ноҳияи Ҳисор. дар ноҳияи Ҳисор? Чиптурада. Чиптура. ва шаҳри Навозиш. ҳамон вақт Ҳисор буд. Ҳисор буд. занбурпарварӣ махсус хондед? махсус занбурпарварӣ хондагӣ. ҳамин қасол ки занбурпарварӣ кардед, занбурпарварӣ рушд кардааст ё ки поён рафтааст ё чӣ мушкилиҳо пайдо шудааст? дар 3-4 соли охир чӣ рафта истодааст? поён хамида истодааст. сабабаш чӣ? сабабаш касалиҳои нав омад, ҳамаш вирус. касалиҳои нав омад. як намуд кана якам муд на мактаб ша хондем, хеле ша хондагӣ набудем. хеле кана. ҳамин кана он вақт хондагӣ набудед? не. кана буд вара тоза қади не чӣ хел гӯям. сирхи калон ба чишм озод медид. ёро намебинӣ, ё тез медаванд. айтхам табобат кардаатон истодед ё не? сервис пас дурӯза истем. ина умани шумо да бо дурӯзаем. ҳичи пешгирӣ шудааст ё не? пешгирӣ ҳаста. кам беш ҳаста, хеле садпоиза наштеста. кушта шудааст ҳамая? мекушад. занбура мекушад? мекушад. ай сол ба сол хеле ҳосиле ки пеш мегирифтем, хеле ҳосил наштеста. камтар шудааст аз ин кана. хай фикр мекунам ҳоли мана олимои мо фикр карда мебуроянд дар хоҷагии қишлоқ, дар соҳаи занбурпарварӣ аз хориҷа мефаҳмед. ба хориҷа буроед, дорои оиди ҳамин дар ютубу канало занед, дар гугл занед, мебурояд ҳамаш. барои ки ҳама ина ворид мекунанд. шумо албатта дар интернет ёфта мекушед. ино фаҳмидед? акаи Умар, инҷо чашма аст ака? чашма, бале. ҳамин ҳавз чашма аст? чашма аст. ваҳо наоҷо буромада истодастанд шумо як вай кардед? турба мондаги онҷа. бисёр оби хунук будааст, бисёр оби хунук. ана ёфтам шуд. оби тозаи хунук. оби тозаи? ма ҳамина ҳозир хурдам роҳат кардам. як мавзеи бениҳоят нағз ин дарахтҳоро шинонда соя кардед ба худатон. акун мегузарем ба қисми асалатон. ин асалро ҳамин рӯз гирифтед? бале. бале. ин хона ҳаста? хонаи асал. хонаи занбури асал. кани додарҷон якта бур ман кани чашида бинам. кани бур ман бинам. ин қадар буриди ту алва. кани ҳам бур ман бинам. хай асала ҳамин ки дадири банка меандозиду ман гирифта мебарам. душанбе мебарам. ай шумо савғотӣ. акай Умар худашам додане буду, бо ман шӯхӣ кардам. занбур нагазата. даста буро. оста буро. кани бинем. ябине. и асала бинане. буро кани ман як буридашро гирам. ғалтониша. кани ман дати як бурида шиканам. кани асалати ман шиканам. ва дасти худам шикаста харам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. небинеди. صادق خلوف میگه کو شروع بودای وطنم
صدقه آبونان تو شما در حقیقت یکی از موضع‌های ناحیه‌های بزرگترین تاجیکستان این شوربات است. این اصل شوربات همه اصل شوربات میگن، این همین اصل بهترین بود است، اصل زودترین بود است. معروف کجا من میگم قدر تو اصل خورده بوز بالا شدی. همدیاران عزیز، این بود یک نوارچه درباره اصل. اکای عمر جان، شما در پناه خدا باشید، نیلوی خدا در پناهش نگاه دارد شما را، زنبورهایتان رو و برکت یابد از زنبور پروری که شما اینقدر عذاب میکشید در اینجا، در این دشت‌های بی آدم، شب و روز خواب میروید و من همه یک بریده نان میخورید و لیکن اصل پروریده و شهر دوشنبه و مملکت رو تامین میکنید. در سیمای شما تمام اصل پروران رو یک تشکر میگویم، مینداری خود رو از نام گروه انگور و باغ بیان میکنم. رحمت به شما. سلامت باشین. شما